алейкум, мардум. Соз тинч хуб мардум. Не касала бара. И касала шӯхӣ надора. Биҷиқен бишинен як хонада. Вообще касалам касале буда ки препаратша мехӯрӣ. Ҳамин хазо метаку. Ба худо ку баданот астаку шикамат танат қартақи нафас. Ҳамин қадар азобот метаги шӯхӣ набуда. Илтимос, ҳиссӯстонро нигаҳ кунед. Нигаҳ кунед, ҳеҷ ҷой шӯхӣ надорад. Коронавирус вообще шӯхӣ надорад. Нигаҳ кунед худтонро. Дар паноҳи Худо. Худо нигаҳбон бошад ҳамата. Шӯхӣ надорад, эҳтиёт кунед, илтимос. По-другому. Может тошнить. Может тошнить. Это не переживайте. Это препараты, это характерно. Хорошо? Угу. Такие дискомфорты могут быть. А вот болит боль в грудной клетке, это вот из-за вот этого вируса. Ну да, я ему говорю, а он реально в шутку принимает этого. Сколько лет полностью? 23. А вам сколько? 21. Я говорю, он говорит, у меня чешется здесь. Я говорю, ты этот, это грипп, говорит, это грипп. Я говорю, слушай меня. Разрешат дӯста ки ман мақсад нишонш битам, ози хима нишонш натед, таваккалш ба Худо дораҷон, мо барои худи мо месӯзад. Ду бачаи тоҷики дигари ман рехтесай. Мардум ба номи Парвардигор шӯхӣ нафаҳмед. Ман ҳамин ози нафасм ба номи Аллоҳ гирифтеста, баяд ба хотири ҳами шумо биромадам эфир гавзестам қатъи мака. Иҷа якум признакҳошо ман шумо да бугум. Тасбтон 38. Медонӣ додарҷон, този айнами чиш бахрам ки додарҷон признакҳо чанде? Ман саволо надаҷон, те додарҷон, т кадом рӯз рӯи ҷоға ғалтидӣ, кадом рӯз чувствуд кардӣ, ай кадом хона шиштӣ, баъд чанд рӯз то маззат беҳад гирехт, ин овози камтар беҳтар шида суҳбат карда метавонам. 12 числа буд ака, 12 числа. Аввал ҳами ҳамсоям тасб кард. Баъд и ман рости гап трезара ҳуй мекардам барои ҳавои тоза дуровардам. И одам фикр мекард ки грипп шида. Баъди вай гузашт, як рӯз гузашта ма шидам ака. Ма шидам, ҳами тасба шидам. Ма шидам ки ба Худо қасам ҳами сар сари худам намонд. Мо фикр кардем ки ҳами чиз обычный грипп аст. Ма занг задагим ба номи Худо скорый. Ма гуфтам и признакҳош ҳаста. Ма скорый занг задум, скорый омад, гирифт, ҳама чира анализора гирифт. Рафт, скорый рафт. Баъди вай силфа пайдо шид. Ба худо мардум иҷа шӯхӣ нафаҳмед. Силфа пайдо шид. Силфи қоқакия эҳтиёт кунед. Баъди вай танат поли худ ҳамин қадар беҳанге мешӣ ки ба номи Парвардигор беҳангӣ. Қафаси сина, ҳамин қафаси сина ми шишед. Айдри сӯхта мекунад. Айдри сӯхта мекунад. Ҳамин айдри сӯхта мекунад. Сеюмаш хай омада скафандр ҳамаш мо видео кардагӣ. Ман рӯзи ҷога, рӯзи уже 14-ум, вақте ки скорый омад моро, рӯзи 12-ум уже скорый омад моро проверка карда рафт. Мо рӯи ҷога ҳама хел силфа қоқак омада, танам ҳамаш салом шуда, ҳамаш ҳами хеле шидем ки ҳоли бехед шидем. Силфаи қоқаки нафасгир нафас мегира. Мақсад, мардуми тоҷик, ба номи Аллоҳ, ин чиза шӯхӣ нафаҳмед. Дар Москва ку, ба номи Аллоҳ қасам, мо як рӯз ма скорый ждать кардагим, бо баъди вай пагош 50 минут ма ждать кардагим, 50 минут барои як скор. Зиёдаи 50 бор ма занг задагим. 25 минут местӣ, мемра, 25 минут местӣ, мемра. И якум шарт омад, скорый гирифт, айдаҳо айбинтон анализ мегиранд, айдаҳо айбинтон мегиранд. И касал як касал ҳаста ки касали худо яке мехапа, и касал ҳами яке мехапа, и нимхе эстодагӣ, ба номи худо, мехапад. Аввал ба тасби баланд мегирад, дуюм ба силфа мегирад, сеюм пол мехӯрд. Бехангит мекунам. Додарҷон, гапҳои мара илтимос, ҳамаш дар ҳаққи дуо мекунем. Ҳами чӣ мардуми тоҷик мақсад дарс шаи тоҷик ки бисёрш мешаванд, эҳтиёт мекунанд. Додарҷон, азор рафтан ки барои ту ҳами чиза ту ҳами чиза гуфтед, аз барои худо, ту фикри бародарои дигар, фикри бародарои тоҷик ки хеле ки пешакӣ ман видео кардам, дар хеле камҳо вазъиятҳо мезеҳ. Ман чи пешакӣ чи видео кардам ки бачаҳо наброи, неки насиби тақдир ина ози ту ҳами вазъият мезебаи, иншолло соз мешавад. Ҳами рӯзои на ҳеҷ боз суҳбат мекунем. Просто як чизи дигар, лечение кардем, дар хонатон лечение кинем, нарен больница, ни в коем случае больница нарен. Больница да мехе мерем, хова намехе корка ранги чӣ хеле ки я оғили гов да говура сар метан ку, унам хеле ҷоя мирдаша буровардеса, зиндаша дуровардеса. Хои ту нав касал шидагӣ ё касали сол шидагӣ нестӣ. И якмш. Баъд, мардум, ба амеди пул, ба номи Аллоҳ, нашаем шурӯъ, серьёзно биқапем ба худои чиза. Мара зурум наомада, ма ака қади буромадам, ака гуфт, барои тоҷикои мо буро гав зан, агар не ман одами вай нестем ки буром дар иҷа гав занам. Нафастон дилтон сухтае мегирад ки ба як азобе. Ман течение 4-5 рӯз фақат ҷогада будам, мардум, ҷогада хеста натонистам, ба як азобе омада. Фаҳмиди, мардум? Нафасгирӣ одама маълума ки чӣ хел айда нафас гирифтанаш. Тоҷика занг мезанӣ, тоҷика мекишанд, бо мегумтон, эҳтиёт кунед, тоҷика мекишанд. Тоҷика ҳамин хел ки, ба номи Аллоҳ қасам, ман рости гап, ай ҳар тараф ман поддержка шидагиам. Ҷои айб нест, ҷои западно небахша. Озинами ту фақат фикри дигарора кардести ки дигарон мақсад касал натавонад, эҳтиёт кунанд. Ҳамдести ту ганда мужик шери нари, шери Оллоҳи тура Худо нигаҳ бидорад. Додарҷон, ба номи Худо. Ба амеди, мардум, ба амеди конкурс конкурс нашен. Ҳозир бира мо 1000 суме, ба номи Аллоҳ қасам, конкурс мебара, себ бигӣ, банан бигӣ, фрукты бигӣ. Основной фрукты да иммунитетет, фрукты иммунитетет безе боша, братан, яборангӣ меҷихава, ба худо, ҳамин иммунитет. Мо против ягон кас нестем. Ма безору, ман на конкурсунам безору, ма ҳамин Ҳозир ман ҳамин гапҳоро мегӯм, ман медонам, ёри ҳамин одамо блогеро, таваккалшон ба Худо, конкурс ҳама ҳамин чизо дурӯғай, ҳамаш я мошенникия. Хуни мардами Хуни мардами намеғафа мемаканд. Баъд Баъд мақсад дигар мақсад дигар фикр намекунанд, фикр намекунанд, ки ҳамон одамо ҳамон одамо одами экономика ба кун задагиай, ғариббачора ёрдам ана ана дар ҳақиқа ёрдам намекунанд. Барои ҳамқа сумотона ҷамъ кунен, оли нами касал ягон 6 моҳ, 7 моҳ, як соли дига давом мекунад. Экономика Россия ба кун мезанад. Ҳамун суми хитона дар расход кунед, бародар. Иншоалло, ки Иншоалло, ки мақсад ҳамаш нағз мешавад. Ҳамаш нағз мешавад. Пултона Пултона бегона накунед, ягон кас дига дар Аноми Алло, нида бох накунед ягон сумтона ку, бародаро, ба Худо ку, ягон сумтона ягон кас да худут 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 Худои таоло ҳамун бачакое ки тира дар он вақте ки мақсад дар вақти касал дабарадан, марҳамат бутон бикӣ. Ба Худо мегум, бародаро, Бародар, 2 рӯз яқи 2 рӯз бародар дигарай, конкурс дигарай, конкурс дигарай, наи наи лафарев Пус ин акай чизо Мерали. Дигарай, бародар. Дораҷон, ман любой время хидмат, ман любой время ман Москвада як гала нақлия зангалат мекунам, пеш хона, пеш хона. Шукри Худо, ака, ма ҳеҷ кам нестам, ма Ягон ҷо ҳеҷ, шукри Худо, ака, ма ҳеҷ кам нестам. Просто ҳами буромадам ба хотири ҳами аввал охирш ба хотири Аллоҳ, дуюмаш ба хотири мардуми тоҷик. Мардуми тоҷик, ози ма хе гав дестам, ки фикр накунед, ки мара нафасим нагирифтеста ва дарун сӯхтеста, ки инҷа гав задестам. Шумо да буромада мақсад буромадем, гав задем, ки мардум ин Насим Раҷабов хандидеста, 94 ҷои ханда бошад. Ма дар рӯз медони, як рӯз найсодака ки и и паника ма мақсади хеле одамода Паника. Паника ина паника диде, паникара официальная паника. Дай ина паника бо ма мехонум. Согласие, блин, согласие на получение медицинской помощи в амбулаторных условиях на дому и соблюдение режима короче, изолизация, короче, при лечении новый коронавирус инфекция COVID-19. Ина почеркошон, ному, фамилия духтурое, ки омадаги проверка кардагиан. Заболевание, вызванное новой коронавирусной инфекция COVID-19. Бо мегу, мардам, ина фамилия, ина подписои ма, ина фамилияи ма, номи ма, якш дар дасти ма, якш дар дасти врачоя. Инаи ина падара доруа, доруе ки ҳастай. Ина 18 рӯз, Э, 14 рӯз. Инами коғаза, ака, мора парел рӯз, мо ҳам парел рӯз мегӯм, ки ман доруа 2 рӯз шид хӯрдестам, 2 рӯз шид хӯрдестам. Инамира ма 2 рӯз шид хӯрдестам, ака, фаҳмидӣ? Инам дору ман нишонаш наметавонам, мумкин нест нишон додани падар. Ира худаш шашум рӯз, ака. Ака, ма бароца кардам, ака, ма и главный хеле ни хеле бисмилло гуфта фарқ намешавад, аста, ака, ки иммунитет чанд бақувват набоша, ҳамун одам хича бой натака, хича бой ната. Оҳ, касал шидем, буда хича буфра и уже ҳамуха меравад. Ҳамаи оҳ, касал шидем, оҳ, касал ҳаме. Ҳамин одама гуфтам, ки шидагӣ э ма грипп холӣ шидагием. Э одам, айтимада гузашт, айтимада гузаштум. На самом деле омада. Додарҷон, Мақсад. Додарҷон, 1 минуту 50 секунди дигар дорем. Як соат гап мезанӣ, акнан вай мешавад, мемирам. Тамом, Гӯш кун, конкретно. Додарҷон. 2 минут пас 2 минут пас мемирам, ман дар Телеграм зангат мезанам, чақчақ мекунем, гапҳои охирон табуд ба мардуми тоҷик. Мардуми тоҷик, гапи мо ҳами охирони мо ҳамия, ки хона хақтонда бишинем.